салом дӯстон, имрӯз дар бораи качавии талхадон ва оё он табобат мешавад ё не мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. Ба фикрам шумо аллакай медонед, ки талхадон, агар бо забони оддӣ када гӯем, ин як халтае мебошад, ки дар даруни он заҳра ҷамъ мешавад ва ин заҳра барои ҳал кардани хӯрокҳои равғанин дар кор аст ва ҳолатҳое мешавад, масалан илтиҳоб ва ягон процессҳои дигар дар организм, ки ба суст кор кардани талха меорад ва ин боиси он мегардад, ки мо хӯрокро нағз ҳазм намекунем. Якчанд вақт пеш наздам як беморӣ омада буду ва саволе дод, ки качавии талхадон доштам ва бинам, ки кани рост шудааст ё не. Барои ҳамин хостам наворе пешниҳод кунам ва дар бораи ин ба шумо маълумот диҳам. Качавии талхадон дар бисёр ҳолатҳо дида мешавад. Масалан, дар 90% кӯдакон качавии талхадон дида мешавад, вале онро ҳеҷ кас табобат намекунад, чунки он табобат низ намешавад. Инчунин он аз холӣ шудан ва пур шудани талхаи шумо вобаста аст ва ҳангоми ташхис аз шахсе, ки ташхисро мегузаронад, аз он низ вобаста аст, барои он ки ҳар як шахс дар вақти ташхис тактикаи худро дорад. Масалан, дар вақти ташхиси ултрасадо агар аз як намуд доступ бинед, талхадон каҷ метовад. Агар аз доступи дигар бинед, он каҷ наметовад. аз ин рӯ аз шахси ташхискунанда низ чӣ тавр онро мебинад вобастагии калон дорад. барои чӣ он табобат намешавад? Масалан, дар ҳамаи мо изофаи кирмшакл мавҷуд аст. Бо истилоҳоти дигар агар гӯем, аппендикс. Агар он илтиҳоб гирад, албатта аппендитсит мешавад шахс. мо онро бо дору табобат карда наметавонем ку. бо дору онро нест карда намешавад. дар ҳолати талхадон низ ҳамин хел аст. чӣ қадаре ки шумо дору истеъмол кунед, талхадони каҷшудаи шумо рост намешавад. дар кадом ҳолат онро табобат намекунанд. вақте ки шахсро ягон чиз безобита намекунад ва шумо тасодуфан рафтед ба духтур ва муайян карданд, ки шумо качавии талхадон доред. шумо нағз хӯрокро ҳазм мекунед. талхиидаҳон дар шумо дида намешавад. он дар ин ҳолат шумо табобат намекунед качавии талхадонро. вале дар ҳоле ки шумо хӯрокро ҳазм намекунед, ба гоҳи рӯзи даҳони шумо талх мешавад, дард ва вазбинӣ дар тарафи рости худ доред, шуморо қабзият, яъне дами шишикам, запор азоб медиҳад, дар ин ҳолат онро табобат мекунанд. табобат низ чӣ гуна аст? дар ин ҳолат дар як сол 2 маротиб табобат мекунанд. барои ин духтур барои шумо жилчагони доруҳо ё ин ки гиёҳҳо тавсия медиҳад, то ин ки ҳамон заҳрае ки дар талхадон ҷамъ мешавад нағз холӣ шавад. дар ҳоле ки талха аз талхадон нағз холӣ намешавад, он барои пайдо шудани санг мусоидат мекунад. аз ин рӯ дар вақти шикоятҳое ки дар боло гуфтам пайдо мешавад, шумо бояд ба духтур муроҷиат кунед ва дар як сол 2 маротиба барои шумо дору ва алафҳо тавсия диҳанд. бе набудани ягон хел шикоят, табобати он низ шарт нест. аз ҳама хубтараш парҳезӣ, истеъмоли бисёри меваҳо, сабзавотҳо ва кам кардани хӯрокҳои равғанин ва хамирӣ. албатта тарзи ҳаёти солим. умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломат бошед.